Ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони YouTube канали мо Насим Теҷе, мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми мошинхар. Дӯстони азиз, агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед барои реклама кардан ёки фурӯхтан, марҳамат дар WhatsApp мо 911 32 42 44 суратоша ёки видеоша қатъи маълумотҳои пуррааш дар WhatsApp партоед, иншоалло ки реклама карда дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. Ва дӯстони азиз, навори имрӯза навори беҳтарин, яъне ки дар бораи Opel Astra F-ҳо гап мезанем. Нархи навош пасту баланд шуда чӣ хел шуда, ҳамаша дар ҳамин навор гап мезанем. Аз ҷумла Opel Caravan, Caravani простой, Opel Hatchback ва Opel Sedana бари шумо нархи навоша гап мезанем. Дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед ва дар Telegram канали мо ҳатман будурен подписатсия кунед. Ссилкаи Telegram канали мо дар таҳи комментария закрепид шудааст. Раҳмати калон барои дастгиритон, миннатдорам аз ҳамаатон. Салом дӯстони азиз ва муҳоҷирон. Касоне ки бор доред мехоҳед ки ба Тоҷикистон равон кунед, пас мушкили шуморо ширкати бародармон Набиҷон ҳал мекунад. Дӯстони азиз, борҳои шуморо аз Москва ва Московская област ба тамоми шаҳр ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. Ин бародармон чанд сола дар ҳамин кор таҷрибаи корӣ дорад. Бо хости Аллоҳ бе ягон мушкилӣ борҳои шуморо равон мекунад. Марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. Аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. дӯстони азиз, касоне ки блогер шидан мехоҳед, марҳамат сарошна якта канали арзон. Подписчикош 18820 обуначӣ дорад ки мисол ҳозир дар ин момент YouTube суми хуб додеса шеринар. Бо нархи арзон сарошна фурӯшӣ, нархаш 1800 сомония, боз гуфтагия ки муомила дора шеринар. Марҳамат дӯстони азиз, касоне ки каналхар бошед, бо нархи 1800 сомонӣ дар WhatsApp +7 906 095 56 86 каде метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худашон дастрас кунед. Дӯстони азиз, канал ягон жалаб, ягон исоса надорад. То заҳакай фақат мегирӣ, видео мепартои, соатҳоро ҷамъ мекунӣ, яъне ки аз пайи пулкоркунӣ мешавӣ. Марҳамат дӯстон, дар WhatsApp нависед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба эълони мошинҳои фурӯшӣ. Аз тарафи подписчикҳо шербачҳо Nissan Patrol равон кардан сӯзишворияш дизелни хади ҳаракат мекунад. Коробкаш механикай. Гуфтагие ки дар 100 километр 6 литр, яъне ки саларка мехӯрад. Мошин дар ҳолати хуби техникаи, ягон камбудии ва расход надорад, фақат мешини ҳайш мекунӣ. Қарор дорад дар шаҳри Роғун, нархи охириша 45000 сомониш мега. Хулоса дигар савдо намешуд, марҳамат рақамҳо барои тамос. Рақамҳои WhatsApp-аш 933 98 18 26 кади метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, мошини навбатиамон Opel Astra F дар кузуфи Hatchback аст. Соли баромадиш 1996. Мотор 1.6 литр, коробкаш механикай, газу бензин ҳардаш кор мекунад. Мошин гуфтагие ки дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. Мотор, коробка ходовой 100%, мотори австралӣ часпондагия нави пачка. Марҳамат дӯстони азиз, касоне ки мошинхар бошед, документи солона дорад, тонировкаш бочидагия ва утилизатсияам кардаги тайёрай. Қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. Наша баҳодури азиз 30000 сомониш мега, камтар дигар савдо мешавад. Марҳамат, метавонед дар рақамҳои рекламда дар тамос шавед.
ва дӯстони азиз, мегузарем ба чорумин эълони имрӯза. Opel Astra F дар кузуфи караван астай. Соли баромадиш 1998, мотор 1.6 литрай. Коробкаш механикаи бензин плюс газ ҳардуш кор мекунад. Мошин гуфтааги ки ягон камбудӣ ва расход надорад. Мотор коробка ходовии сатвояй. Краскаталаб нестай, 4 баллони пачка ҳам дорад. Краскаш савзай қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархи мошина 48 000 сомониш мега. Мошина гуфтааги ки биё аз пеш бибин савдо дар назди мошин. рақамҳо ба илтимос 989 15 40 10 қадим метавонед занг бизанед. шербачо якта седани арзон ёфтам. Гуфтааги ки неки бениҳоят страшняй. Солаш 1996, мотор 1.6 литрай, коробкаш механикай. Бензин ҳам газ ҳардуш кор мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ гуфтем. Яксола ҳуҷҷат ҳам дорад. Утилизатсия кардагӣ ҳастай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархеш бошад 29 000 сомониш мега. дӯстони азиз, мошин бе ягон расход срочна фурӯшӣ бо нархи 29 000 сомонӣ камтараки дигар савдо мешавад. рақамҳо бар илтимос 918 28 42 84 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. эълон ба хурду калон ба ҳама тамошобинон. дӯстони азиз, касоне ки мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки хона, замин ягон техника аппарат, марҳамат дар WhatsApp 911 32 44 44. суратоша қатъи маълумотҳои пураш роя кунед. иншоалло ки дар муддати кӯтоҳ реклама карда фурӯхта медиҳем. раҳмати калон барои дастгирии беҳтаринтон. дӯстони азиз, эълони навбатиамон Opel Astra F хачибег астай. солаш 1996, мотор 1.6 литрай, коробкаш механикай. мошин гуфтааги ки дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. номерҳош транзитай. яксола ҳуҷҷат, утилизатсия кардагӣ ҳастай. хулоса мошин бе ягон расход. 4 баллони пачка дорад. салоншам тозаҳай. қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи рӯдакӣ. нархеш бошад 42 500 сомониш мега. камтарак савдо мешавад. марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, инак мошини навбатиамон Opel Astra F караван астай. солаш 1997, мотор 1.6 литрай, коробкаш механикай. мошин гуфтааги ки дар беҳтарин ҳолат қарор дорад, яъне ки мотор, коробка ходовии сатвояй. ҳамин сами гилан дӯстон, мошин мотори коробкаш сол бошанд, қатъи краскаш. иншоалло ки ҳамаш нормалияй. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. краскаш сабсафедай. мошин 4 баллони нав ҳам дорад. нархша 35 000 сомониш мега. марҳамат метавонед дар рақамҳои 985 49 39 ва 49 қади метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, Opel Astra F 8-мин эълон хачбеки фурӯшӣ астай. солаш 1995, мотор 1.6 литрай, коробкаш бошад механикай. мошин гуфтааги ки дар ҳолати хуби техникӣ 4 баллони пачка дорад ва 4 чашкеш варид ҳам надорад. қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. лук ҳам дорад. 4 баллони пачка, чашкаш варид надорад. утилизатсия кардагӣ ҳастай ва ҳуҷҷат ҳам дорад. нархи мошина 28 000 сомониш мега. дӯстони азиз, боз муомила дорад. 929 03 91 03 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, марҳамат кадоме ки каравани арзон гуфтагӣ буд, срочно якта бо нархи арзон қалдага успедиш кунед. солаш 1992, мотор 1.6 литрай, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. гуфтааги ки ягон камбудӣ надорад. фақат мешини ҳайш мекунӣ.
4 баллони 90% хулосат дорад. Мотор коробка 100%, дискҳои простор. Қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Исфара. Нархеш бошад 20000 сомониш мега. Коробкаш механик гуфте 91 сол бо нархи 20 фурӯхта мешавад. Марҳамат кунед дар рақамҳои экранда 928 13 11 97 қади метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, боз як тӯдия каравани арзон ёфтем. Марҳамат 96 сол бо мотори 1.6 литр. Коробкаш механикаи бензин плюс газ ҳардуш кор мекунад. Гази Евро 4. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе срочно фурӯхта мешавад бо нархи 28000 сомониш мега. рақамҳо барои тамос 208 20 21 21 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. мошин бе ягон расход, фақат мешини аз пайи зиндагӣ мешай. 96 сол бо нархи 28000 сомон фурӯхта мешавад. Марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, инак мошини навбатиямон Opel Astra дар кузуфи хачбек. соли баромадаш 1997 сол. мотор 1.6 литр. коробкаш бошад механикаи. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. электропакет, сентра замок, 4 баллони 90%. мотор, коробка, хадавои 100% ва 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархеш бошад 42000 сомониш мега. рақамҳо барои тамос 945 55 50 40 қади метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтари мошинро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, боз як тӯдигар ҳастаи Opel Hatchback. солаш 1995. мотор 1.6 литр. коробкаш механикаи. газу бензин ҳардуш кор мекунад. мошин гуфтага ки дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. дута дари пеши электропакетай. қарор дорад дар шаҳри Истараушан. нархеш бошад 30000 сомониш мега. як сола ҳуҷҷат, утилизатсия кардагии тайёрай. нархеш гуфтем сита. марҳамат метавонед дар рақамҳои рӯи экранда 978 91 88 00 қади метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқташро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, марҳамат як тӯи дигар хачбеки фурӯшӣ. солаш 1996. мотор 1.6 литр. коробкаш бошад механикаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Қурған, яъне ки дар шаҳри Бухта, пешина Қурғонтепа. нархша 38000 сомониш мега. 4 баллони 90% дорад. дискҳои 5 писа, монитори беҳтаринам часпондагиай. рақамҳо барои илтимос 935 65 80 01 қади ва рақамҳои ватсапаш 403 11 90 90 қади рақамҳои ватсапашон қади метавонед дар алоқа бороед. дӯстони азиз, мошини навбатиямон Opel Astra Caravan. солаш 1994. мотор 1.6 литр. коробкаш бошад механикаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. қарор дорад дар шаҳри Бухтар, пешина Қурғонтепа. нархи мошин бошад болори азиз 21000 сомониш мега. камтарак савдо мешавад. марҳамат метавонед дар рақамҳои рӯи экранда занг бизанед. дӯстони азиз, навори мо ба охир расид. лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. худованд нигаҳбонатон бошад. хайр дӯстон.